тамошобинони азиз, дар инҷа распродажа шудагиач хеле ки аллакай аз номи видео фаҳмидед. Анами сангои ТТ плюс минусе ки ҳаст, ино 180-200-220 сангоя материалошон инчунин ҳозир боша распродажа шудаи марҳамат 150 сомон. Анами намуд илёнай анами да хотиртон боша ҳозине ки якта мондагия 220 сом буд, чанд сом буд, ҳозир распродажа 150 сомон. Марҳамат дер накунед, каседа ки дар кора нависед. Фақат ки ҳамин чизое ки ҳозир распродажа мумкин 1-2 рӯзда ҳастай. Баъд аз вай бо навистед мумкин ки набоша. Ба ҳар ҳол бо дар WhatsApp ки навистед машмуда аниқ мекунам. Иам 150 сомон. Чӣ тавре мебинед? Иам сангои плюс минус, анамхе сангои аҷоибот. Хе аз наздик бо хушутаракай. Худошон паплиношон беҳад сифатҳои хубанд. Ана баъд бо лён ҳастай. Лёнам амхе распродажа 150 иам. Ази бо дига хеле ранг дора. Бисёр сафедчамоне. Ина духтаро распродажаро танҳо барои шумо метавонед ки дархост кунед, суратча гиред, кадомаш дар корай дар WhatsApp партоед, бо ма доставкара мефаҳмонам. Анаиш доингай. Иам 150 сомон. Чӣ тавре мебинед? Инашам сангаш плюс минусай. Баъд ҳозир бошад 160 сомон шабо нишон метиҳам. Ина марҳамат, ана ин доинги беҳтарин нусхаи аҷоибот фасон сангои тирепире дора. Диде 160 сомон инаш. Илёнаяй зард. Анаи лён бисёр хушрӯвай бинед. Иам хе сангои плюс минус дора 160 сомони инош. Фасон. Иам бори новинка сангош хамилёнай тирепире 160 сомон. Ай бо як ранг дигашам ҳастай. Ино кам мондагиан дӯстони азиз, барои авай распродажа кардагиан. Чӣ тавре медонед? Дар видеои пештара ино қимат будан. Ина диде беҳтарин материало распродажа танҳо барои шумо дӯстони азиз. Ана ваям ҳастай. Ё 160. Анишам 160. Ин материалш чи ай? Лёная? Ям лён будай. Рангш аҷоибот. Барои тобистон хушрӯ. Хулоса и буд ҳамаи ӯ распродажое ки ҳозир як навори хурдакакда ман пешниҳоди шумо гардонидам. Доставка ҳам дар Тоҷикистон аст, ҳам дар Русия. Метавонед дар WhatsApp нависед, кадомаш маъқул шуд суратча гирифта партоед. Бо пратар доставкаша мефаҳмонам. Боқӣ саломат бошед. Хайр.